ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар дораи ҳадафҳои чорум стратегӣ ва солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат нақшаи мукаммалро тарҳрезӣ намуда, ҷиҳати аз кишвари аграрӣ саноатӣ ба кишвари индустриалӣ аграрӣ табдил додани Тоҷикистон ба баланд бардоштани иқтидорҳои истеҳсолӣ тадбирҳои заруриро амалӣ намуда истодааст. Бо татбиқи иқдомҳои созанда солҳои охир шумораи корхонаи хурду бузурги истеҳсолӣ дар шаҳру ноҳияи мамлакат аз ҷумла дар ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зиёд гардида, дар баробари зиёд гардидани иқтидори истеҳсолӣ ҳамзамон бештари сокинон бо ҷои кори мувофиқ таъмин шуданд. Ин ҳама натиҷаи тадбирҳои бунёдкоронии пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сояи саноати мамлакат мебошад. Дар ноҳияи Дарвоз корхонаи Карон-Калсит фаъолияти намунавӣ дошта, корхона дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ фаъолият намуда, он дар назди захираи бузурги санги мармари сафед ки микрокалсит аз ин нави санг омода мегардад бунёд ёфтааст. Корхонаи саноатӣ дорои 4 хати истеҳсолӣ буда навъҳои гуногуни микрокалситро истеҳсол менамояд. Бо истифода аз технологияи муосири корӣ дар корхонаи истеҳсоли микрокалсит аз 2 то 500 микрон ба роҳ монда шуда 40 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ ҳастанд. Микрокалсит дар саноат ба таври васеъ истифода гардида барои истеҳсоли бештар аз 90% таҷҳизоту дастгоҳҳо, масъулии сохтмониву ашёи рӯзгор, технику технологии гуногун ва маҳсулоти кимиёвӣ илова карда мешавад. Аз ҷумла дару тирезияи пластикӣ, қубурҳои гуногунқутб, тамоми нави чархи нақлиёт, масъалаҳои ороишӣ ва рангу бори хона бо истифодаи микрокалсит истеҳсол мегардад. Аз ин лиҳоз маҳсулоти мазкур дар саросари ҷаҳон серхаридор буда, ин корхона имконат дорад ки ба пуррагии талаботи соҳаи саноати Тоҷикистонро бо микрокалсити гуногунҳаҷм қонеъ карда, ҳамчунин маҳсулоти ивазкунандии воридо низ дар бозорҳо рақобат намояд. Корхона дар 2 бахш фаъолият намуда, содироти микрокалсити корхонаи Карон-Калсит ба дигар кишварҳо низ ба роҳ монда шудааст. Минтақае ки иншоот дар он ҷойгир аст, аз лиҳози захираи санги мармари сафед бой буда, тибқи озмоишҳои гузаронидашуда ашёи хоми маҳаллӣ сифату маҳсулотнокӣ баланд дорад ва барои истеҳсоли микрокалсити ҷавобгӯ ба талаботҳои байналмилалӣ мусоидат менамояд. Дар заминаи захираи минтақа ва ашёми истеҳсолнамудии корхона масъулин дар марҳилаи дуюм истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии саноатиро ба роҳ монданд ки аз маҳсулоти сохтмонӣ рангу эмулсия тайёр карда мешавад ки ин иқдом барои коркарди пурраву истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ бо истифодаи захираи бои табиии Тоҷикистон мусоидат хоҳад кард. Маҳсулоти ниҳоии корхона бо истифода аз озмоишгоҳи муосир аз санҷиш гузаронида шуда, дар доираи стандартҳои ҷаҳонӣ ба харидорон пешниҳод карда мешавад. Корхона дар доираи дастури супоришҳои роҳбарии давлат оид ба истифодаву коркарди захираи бои табиии Тоҷикистон бунёд ёфтааст. Корхонаи мазкур ба истеҳсоли хокаи калсит ки дар соҳаи саноат барои истеҳсоли маҳсулотҳои сохтмонӣ кор ба фаъолият менамояд. Корхонаи мазкур аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи августи 2020 кушода шуд. Дар корхона 2 баст кор ва фаъолият менамоянд, зиёда аз 40 коргар дорад. асоси сохтани ин корхона барои истеҳсоли хокаи мармар, яъне ки микрокалсит ба ҳисоб меравад ки дар соҳаи сохтмон васеъ истифода бурда мешавад. иқтидори корхона то 1000 тонн дар як моҳ мебошад. Дар оянда нақша дорем ки боз як корхонаи дигар барои таъмин намудани шаҳрвандони маҳаллӣ ҷойи кории нав таъмин намоем ки ба истеҳсоли рангҳо ки дар соҳаи сохтмон истифода мешавад ба истифода тиҳем. ҷиҳати коркарди санги мармар дар ноҳия корхонаи Карон-Мармар фаъолият менамояд. Дар коргоҳи корхона таҷҳизоту дастгоҳи муосири истеҳсоли кишварҳои хориҷ насб гардиданд ки ҷавобгоҳи стандартҳои байналмилалӣ буда, имконоти васеъи тавлиди маҳсулоти рақобатпазир ва воридоивазкунанда доранд. Корхона аз ҳисоби ашёи хоми ватанӣ фаъолият менамояд. маҳсулоти хушсифат на танҳо дар дохил, балки дар хориҷи кишвар низ харидорони худро пайдо намудааст. Дар корхона асосан санги мармар дар 3 шакл коркар мешавад. Санги аз ҳама қиматбои мармар ин санги ранги сиёҳ дошта мебошад ки коркарди он нозукии худро дорад. Инчунин санги мармари ранги кабуд дошта ки дар корхона коркар мешавад, харидорони зиёд дорад. асосан ба корхона санги мармар аз баландӣ то 5 километр аз сатҳи бар баланд ба корхона ворид мешавад. Пештар мармар асосан бо роҳи тарконидан барои коркар гирифта мешуду партов хеле зиёд буд. ҳоло санги мармар бо усули буриш ва тозаву бепартов истиғрош ва истифода мешавад. Дар ноҳияи якчанд кони мармар кашф шуданд ки ҳар кадомашон ранг ва хусусиятҳои хоси худро доранд. зиёда аз 16 нафар мутахассисону
кормандони таҷоии ҳамин ноҳия кор фаъолият доранд. Дар як шабонарӯз мо зиёда аз 30 квадрат санг истеҳсол мекунем, сангҳои ороишӣ. Маҳсулотҳои мо асосан ба шаҳри Душанбе интиқол меёбанд. Дар оянда мо тасмим гирифтем ки корро дучанд афзун кунем барои сангҳои декоративне ки мегӯянд. Барои дар ноҳияи Дарвоз сангҳои декоративне зиёд аст. чунони маҳсулотое ки мо мебинед зиёда аз 7 намуд санги мрамор вуҷуд дорад, аз он ҷумла санги сиёҳ, санги мрамори сиёҳ ки нодир аст, дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон кам ёфтааст, дар ноҳияи Дарвоз ҳаст. бо 6 намуд санги дигар, сангҳои мармари ҳархела ки дар ноҳияи Дарвоз вуҷуд доранд, мо ба истеҳсоли санги мармар даст дорем. дар ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷамъияти дораи масъулияти маҳдуди Каронпласт фаъолияти назаррас дошта, дар он қубур ва дару тирезаҳои пластикӣ бо истифода аз технологияи муосир дар асоси меъёрҳои байналмилалӣ истеҳсол карда мешавад. Дар корхонаи истеҳсолӣ 30 нафар бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мебошанд. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 2400 метри қубур бо андозаи қудрашон аз 15 то 120 мм буда, маҳсулоти ниҳоии он барои кашондани хатти оби нӯшокӣ ва оббории заминҳои киш пешбинӣ гардидааст. қубурҳои истеҳсолии корхона ҳам барои оби хунук ва ҳам барои оби гарм истифода шуда, талабот ба ин нави масолеҳ дар бозори дохилии хориҷӣ зиёд мебошад. маҳсулоти корхона барои солҳои зиёд кафолат дода мешавад. қубурҳо ва дару тирезаҳои пластикӣ истеҳсолкардаи корхона дар бозори дохилӣ рақобатпазир буда, аз ҷумлаи маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба шумор меравад. фаъолияти корхонаи нав имконат медиҳад ки талаботи бозори ноҳия ва атрофи он ба ин нави маҳсулот қонеъ карда шавад. хаттҳои технологӣ ба корхона аз ҷумҳурияи Туркия ва Чин ворид карда шуда, бо иштироки мутахассисони ватанӣ басту насб гаштааст. ашёи хом барои истеҳсоли маҳсулот аз дохил ва хориҷи кишвар дастрас карда мешавад. маҳсулоти корхона асосан ба бозори дохилӣ равона гардад, дар оянда барои баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ ва содироти он ба кишварҳои минтақа ҳам баро монда хоҳад шуд. корхонаи ҷамъияти дораи масъулияташ маҳдуди Шимшо аз зумраи иншооти навтаъсиси соҳаи саноат дар ноҳияи Дарвоз ба ҳисоб рафта, дар он омехтаи хушки сохтмонӣ истеҳсол карда мешавад ки он аз лиҳози намуд ва сифат ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгоҳ буда, дар бозорҳо рақобатпазир мебошад. бояд гуфт ки омехтаи хушки сохтмонӣ дар халтаҳои 20, 25 ва 30 килограмм ва ранги ороишӣ бошад, дар қутиҳои аз 10 то 20 литра бастабандӣ мегардад. дар ин корхона бо тамоми шароитҳо муҳайё ҳастем. маҳсулотҳои сохтмонӣ ки мо тайёр мекунем, маҳсулота мо ай худи ноҳияи Дарвоз дастрас мекунем, ай қабили Каронкалсид ва маҳсулоти барои омехта кардани маҳсулотҳои сохтмонӣ аз қами лави дарёам истифода мебарем. маҳсулотҳои мо аз қабили ранг бор барои сохтмон ва ширешҳо барои плита ва тамоми родман маҳсулотҳои сохтмонӣ. дар оянда маҳсулотмона бар зиёд истеҳсол кунем ки талаботи маҳсулоти мо дар ноҳия ва дар ҷумҳурӣ бисёр талаботи зиёд аст. раванди истеҳсоли омехтаи хушки сохтмонӣ аз чанд марҳила, аз ҷумла равона кардани хокии калсид, омехта кардани он бо семен, гаҷу оҳак ва бастубанди маҳсулоти тайёр иборат аст. дар соҳаи сохтмон омехтаи хушки сохтмонӣ ва ранг барои ороиши намои беруна ва дохили бинои иншооти гуногун васеъ истифода мегардад. қобили қайд аст ки бо зиёд шудани талаботи аҳолӣ, ширкатҳои сохтмонӣ ва бозорҳо ба ин нави масъулияи сохтмонӣ ҳаҷми истеҳсолот афзоиш дода шуда, теъдоди кормандон низ зиёд мегардад. дар корхонаи истеҳсолӣ анборҳои алоҳидии маҳсулоти хом ва тайёр мавҷуд буда, иншооти ёрирасон аз қабили ошхона ва нуқтаи дастушӯӣ низ сохта шудааст. корхонаи истеҳсолӣ дорои озмоишгоҳи замонавӣ мебошад ки мутахассисон бо истифода аз таҷҳизоти муосир сифати маҳсулотро дақиқ санҷида, баъдан ба бозорҳои мамлакат пешниҳод менамоянд. корхонаи истеҳсоли макарони ҷамъияти дораи масъулияташ маҳдуди Рател Паста ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи солҳои рушди саноат бо мақсади таъмин намудани бозори дохилӣ бо маҳсулоти хӯрокворӣ аз тарафи соҳибкорони ватанӣ
бо 12 ҷойи нави корӣ таъсис дода шудааст. Аксари коргарони корхона занону бонувони маҳаллӣ мебошанд, ки қаблан хонашин буданд. Дар корхонаи нави саноатӣ аз навоҳои гандум ва орди аълосифат бо шаклҳои гуногун беш аз 10 намуди макарон истеҳсол шуда дар борхалтаҳои аз 450 то 900 грамм бастабандӣ карда мешавад. Иқтидори истеҳсоли корхона дар як шабонарӯз 3.6 тонна макарони босифат мебошад. Корхона имкон дорад, ки дар як моҳ 75.6 тонна ва дар як сол наздики 1000 тонна макарон истеҳсол намояд. Раванди истеҳсоли макарон тавассути хатти муосири технологӣ аз тайёр кардани хамир ба шакдарорӣ, буридани маҳсулоти хом, хушк сохтан, ҷудо намудан ва бастабандӣ кардан иборат мебошад. Ин раванд давоми 45 дақиқаро дар бар гирифта, дар натиҷа макарони аълосифат истеҳсол мегардад. масоҳати бинои истеҳсоли 350 метри мураббаъро дар бар гирифта, дастгоҳу таъсисоти корхонаи навбунёд аз ҷумҳурии мардуми Чин харидорӣ ва насб гардидааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ратилпаста дар ноҳияи Дарвоз аз зумраи аввалин корхонаи саноатӣ аст, ки ба истеҳсоли макарон шурӯъ намуд. Ин навъи маҳсулоти ғизоӣ ивазкунандаи воридот буда, талаботи аҳолӣ ба он зиёд мебошад. ҳамчунин дар ноҳияи Дарвоз парки инноватсионии саноатии технологӣ фаъолият мекунад, ки 2 гархона бо муосиртарини технология, 6 коргоҳи нави истеҳсолӣ, аз ҷумла коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти антисептикӣ, ниқоб, либос ва айнакҳои муҳофизатӣ, коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан, коргоҳи коркард ва банду басти асал ва коргоҳи истеҳсоли картон фаъолият мекунанд, ки беш аз 50 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор гардиданд, ки 70% коргарони корхонаро занону духтарони хонашин ташкил медиҳад. Парки инноватсионии саноатии технологии ноҳияи Дарвоз дар доираи иқдомҳои созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ҳадафи 4 миллӣ саноаткунӣ бо сурати мамлакат барои мондани усулҳои нави парвариши ниҳолии дарахтони ситрусӣ ва сабзавоти кишоварзӣ дар заминаҳои сангзор, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ташкили ҷойи нави корӣ бо сайми соҳибкорони ватанӣ ва ҷалби шарикони рушд бунёд ёфта дорои шароити хуби кору хизматрасонӣ мебошад. иттилоъ дода шуд, ки дар парки инноватсионии саноатии технологии ноҳияи Дарвоз барои таводди пешгирӣ аз паҳншавии бемории суръатӣ коргоҳу корхонаи нави истеҳсолӣ маҳсулотҳои антисептикӣ, ниқоб, айнак ва либосҳои муҳофизатӣ ба истифода дода шудааст, ки сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бо ин восита беҳтару хубтар гардид. Ба кор андохтани коргоҳи нави маҳлулҳои антисептикӣ, ниқоб, айнак ва либосҳои муҳофизатӣ дар ноҳияи Дарвоз шаҳодати гуфтаҳои боло буда, минбаъд низ дар доираи иқдомҳои созанда тадбирҳои ободонӣ низ дар ин самт боз идома дода мешавад. Дастгоҳу таъсисоти коргоҳи мазкур истеҳсоли ҷумҳурии Туркия буда, дар он 2 намуди маҳлули антисептикӣ бо андозаҳои гуногун истеҳсол мегардад. Дар 2 хатти истеҳсоли коргоҳ сокинони маҳаллӣ баъди омӯзишу аз худ кардани технология соҳиби ҷойи кор гардида бо маоши хуб таъмин мебошанд. Иқтидори истеҳсоли коргоҳи мазкур дар як шабонарӯз 10 тонна маҳлули антисептикӣ буда, дар корхона 12 намуд маводи зорворӣ аз маҳлулҳои безараргардонӣ баромода шудааст. Зарфҳои махсуси маҳлулҳои антисептикӣ 50 грамма то 5 литра аз хориҷи мамлакат дастрас гардида, бо истифода аз технологияи пешрафта ва тархи хеле зебо бандубаст карда мешавад. саноаткунӣ бо сурати мамлакат ҳамчун ҳадафи 4 миллӣ қабул гардидааст. дар татбиқи ин ҳадафи муҳими стратегӣ соҳибкорони ватанӣ бо истифода аз шароиту имкониятҳои фароҳамнамудии ҳукумати мамлакат сами арзанда мегузоранд. дастгоҳу технологияи коргоҳи истеҳсоли ниқоб ва либоси муҳофизатӣ аз ҷумҳурии мардуми Чин дастрас гардида, маҳсулот баъд аз санҷиши лабораторӣ гузоштани он барои истифода иҷозат дода мешавад. маврид ба таъкид аст, ки қабул ва мавриди амал қарор гирифтани барномаи муҳими соҳавӣ ва муқаррар кардани имтиёзҳои давлатӣ ҷиҳати пешбурди фаъолияти бахши хусусӣ имконият фароҳам сохт, ки соҳибкорони ватанӣ бо истифода аз сабукиҳои пешбинишуда дар амалишавии ҳадафи 4 миллӣ саноаткунӣ бо сурати мамлакат сами назаррас гузоранд. айнакҳои тиббӣ ва муҳофизатӣ, ки то ба имрӯз аз хориҷи мамлакат ворид карда мешуд, бо мавриди истифода қарор гирифтани коргоҳи муосири истеҳсолӣ дар Тоҷикистон мушкилоти мавҷуда саривақт бартараф гардида, талаботи аҳолӣ аз ҳисоби корхонаи истеҳсоли ватанӣ хонӣ карда мешавад. дар парки инноватсионии саноатии технологӣ ҳамзамон коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан, ки бо истифода аз технологияи пешқадами ҷумҳурии Туркия коркарду истеҳсол мегардад. коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан дар ноҳияи Дарвоз ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои ташаббуси 4-уми ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои байналмилали амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бунёд ёфта, дар замини ин иқдом захираи бузурги обии самаранок истифода мегардад. оби чашма ба корхона аз масофаи 1 километр бо қубурҳои қутрашон гуногун оварда шуда, дар зарфҳои 0.5
то 5 литр омода мешавад. Маҳсулоти корхонаи мазкур ба пуррагӣ ивазкунандаи воридот буда дар баробари таъмини аҳолӣ ҳамзамон ба хориҷи мамлакат низ содирот карда мешавад. Иқтидори истеҳсоли коргоҳи мазкур ба пуррагӣ талаботи аҳолиро қонеъ карда метавонад ва бо назардошти афзун гардидани талабот имкон аст ки истеҳсолот зиёд ва ҷойҳои нави корӣ низ таъсис дода шавад. парки инновациони технологии ноҳияи Дарвоз ки аз соли 2020 инҷониб фаъолият мекунад ва бо дастгирию ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаноби олӣ ифтитоҳ карда шуд. Дар ин 4 соле ки мо фаъолият мекунем, аввало як сехи дорусозӣ ташкил кардем ки маҳлулҳои спиртӣ ва аз растаниҳои ҳамин ноҳияи Дарвоз аз қабили хуч, меваи ангат, дулона мо маводҳои спиртӣ доруворӣ тайёр мекунем, обҳои ташнашикан тайёр мекунем дар зарфҳои гуногун аз 200 мл сар карда то 20 литра бастабандӣ карда ба шаҳру ноҳияҳо равон мекунем. Калапушҳои сохтумонӣ ки дар сохтумонҳои ҳамин ҷумҳурӣ истифода карда мешаванд, аз мо харидорӣ мекунанд. Инчунин сехи гозе мо дар ин ҷо ҳузур дорем, сехи ҳам пиёзи анзур, обҳои нӯшокиҳои аз қабили оби хуч нӯшокӣ тайёр мекунем. ҳозир истеҳсоли нӯшокии хунуки чойро дар роҳ монда истодаем. Ин маҳсулоти нав мешавад. ҳамчунин аз меваи хучи ҳамин ноҳияи Дарвоз ки мо аз ҳамин ҷо аз мардум харидорӣ мекунем 7-8 тонн дар як сол, ҳам нӯшобаи хуч тайёр мекунем, ҳам доруи барои тоза кардани ҷигар ба номи халасас ки талхадонро хеле ва хеле мувофиқат сеҳатманд мекунад, байро ҳам истеҳсол мекунем. дар ҳамин корхонаи мо боз сехе ки ҳамаи зарфҳое ки мо дар он чизҳоро бастабандӣ мекунем дар ҳамин ҷо тайёр мекунем. сехи зарфбарорӣ дорем, зарфҳои пластикӣ аз ҳаҷми майда сар карда то 20 литра ҳамаша ҳамин ҷо истеҳсол мекунем. дар корхонаи мо фаъолият мекунад аз 42 нафар коргарон зиёдтар кор фаъолият мекунанд, бо маоши хуб таъмин ҳастанд. бисёртарашон занон мебошанд. мо бисёр миннатдор ҳастем аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дастгирӣ бевосита бар соҳаи соҳибкорон, умуман ба соҳибкорон ва соҳаи санъат ва бунёд кардани коргоҳҳои нав ба нав дар ҳамин шахсан дар ноҳияи мо ва умуман дар ҷумҳурӣ бисёр хурсанд ҳастем. дар ин ҷо ҳамзамон корхонаи коркард ва бандубасти асали аз лиҳози экологии тозаи ватанӣ баро монда шудааст. тибқи иттилои масъулин, мақсади васеъ намудани маҷмӯи маҳсулот, таъмини рақобатпазирӣ ва мутобиқ ба талаботи бозори байналмилалӣ истеҳсол кардани он коркарди асалро бо меҳтои гуногун баро мондааст. ашёи хом асали табиӣ буда аз асалпарварони маҳаллӣ дар асоси шартнома харидорӣ карда мешавад. баъд аз тоза кардани асал аз омехтаҳо маҳсулоти коркардшуда ба зарфҳои шишагӣ ҳаҷмашон гуногун ҷой дода мешавад. маҳсулоти корхона ба содирот нигаронда шуда барои қонеъ кардани эҳтиёҷоти аҳолӣ тарабхонаҳо, қаҳвахона ва марказҳои табобатӣ низ нигаронда шудааст. айни ҳол коргоҳи мазкур ба иқтидори 650 килограмм дар як соат маҳсулотро коркард ва бандубаст менамояд. дар ин хатти истеҳсолӣ дар баробари коркарди босифати асали ватанӣ боз намудҳои гуногуни маҳсулоти консерва ба роҳ монда шудааст. барои бандубаст ва ба санадарҳои байналмилалӣ пешниҳод намудани маҳсулоти истеҳсолнамудии корхона ҳамзамон дар қисмати дигари бино хатти истеҳсоли картон васфу насб гардидааст ки дар ин ҷо маҳсулоти мазкур бо андозаи гуногун истеҳсол мегардад. баъд аз истеҳсоли 5 намуди маҳсулот дар парки инноватсионии санъатии технологии ноҳияи Дарвоз, маҳсулот ба нуқтаи ниҳоӣ расида бо истифода аз технологияи муосир бандубаст ва ба харидорон ба воситаи мошинҳои махсус пешниҳод карда мешавад. барои кормандони корхона дар дойраи иқдомоти созанда шароити мусоиди корӣ муҳайё гардида ҳар кадоми онҳо бо таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ таъмин мебошанд. дар ноҳияи Дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар барои дигар масъалаҳои муҳими иқтисодии иҷтимоӣ ба таъсиси ҷойҳои корӣ бахусус
барои занону духтарон диққати зарурӣ равона мешавад. солҳои пеш дар маркази ноҳия шаҳраки қалъаи хум фақат як корхонаи хурди дӯзандагӣ бо ҷалби 20 нафар занону духтарон фаъолият дошт, аммо дар солҳои охир бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва ҷалби соҳибкорони ватанӣ дар ноҳия корхонаи дӯзандагии марказии бонувон бо номи меҳри модар фаъолият мекунад ки зиёда аз 150 нафар бонувон ба кор ҷалб шуданд. ما بانوان ناحیه درواز 10 سال شد در اینجا کار کردیم، فعالیت کردیم. لباسای مکتبی میدوزیم، حربی میدوزیم، لباسای مخصوصی کاری میدوزیم. اموالش خوب تامینیم، شکرانه میکنیم. سروری دولت که هم کارخونه رو به ما اساس کرده دادن. ترکایی که دخمنشین بودن، صاحب جای کار شدن، کار کردیم. маркази меҳри модар ки соли 2015 ба фаъолият шурӯъ кардааст дар коҳиши бекорӣ байни занону духтарони ноҳия воқеан нақши муассир гузошт. либоси духтии ин корхона зебову шинам ва арзон аст. аз ин рӯ муассисаҳои таълимии вилоятро бо либоси ягонии мактабӣ таъмин менамояд. ҳунармандони корхонаи меҳри модар ба духтани либосҳои миллӣ барои занону мардон, кӯдакону наврасон, инчунин зардӯзӣ, тоқидӯзӣ, қолинбофӣ, адрасбофӣ низ машғуланд. бо мақсади такмил додани ихтисос ва омӯхтани кор дар маркази бонувон аз ноҳияи дурдасти вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ба корхонаи мазкур ҳамчун коромӯз ҷалб карда мешавад. ин навбат аз ноҳияи ишкошим занҳои хонашин барои омӯхтани либоси мактабӣ ҷалб шуданд. ما 4 نفر زنان دوزنده به ناحیه درواز تشریف آورده ایم و در اینجا دوخت لباس مکتبی را از خود نموده ایستادیم تا اینکه در ناحیه خود نیز توانیم دوخت لباس مکتبی را به راه مانیم و زنان خانه‌نشین دیگر را با کار و فعالیت دائمی جلب نماییم و اینجا مدت آموختن خود ما کوشش میکنیم که همه نازکی‌های دوخت لباس مکتبی را از خود نماییم و در ناحیه خودمان به کار شروع نماییم. این چنین دیگر میناداری خودمان رو به همین تشکیل کنندگان چنین کورس ها که ما رو با یک شغل نفت تامین مینمایم میناداری خودم رو از نام خودم و از نام همکسبانم که در اینجا اشتراک دارند میناداری رو بیان میکنم. با دستگیری پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان ما بسیار خرسند از آنیم که چنین شرایط ها برای صاحبکاران مهیا می شود و صاحبکاران با شغل کاری آدمان بیکار رو با شغل کاری تامین می نمایند و این یک تنجی و آرامی است که ما آسوده‌وارانه کار و فعالیت خودمان را پیش بریم و میناداری خودمان رو بیان می نماییم. бо мақсади дарамад татбиқ намудани қарори ҳукумати ҷумҳурӣ оид ба рушди ҳунарҳои қолинбофӣ дар корхона коргоҳи алоҳида кушода шуд. ҳол дар ин коргоҳ 8 нафар бонувон ба қолин ва адрасбофӣ машғуланд ва зиёда аз 10 нафар ҷавондухтарон ба омӯзиш фаро гирифта шуданд ва баъд аз худ намудани касб дар коргоҳи мазкур ба кор ҷалб карда мешаванд. молу маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаи мазкур пас аз коркард аз ташхис гирёнда шуда бандобаст ва баъд ба бозорҳои шаҳру ноҳияи мамлакат ворид карда мешаванд. барои бозам баланд бардоштани ин нишондод соҳибкорону мутахассисони ноҳия ва соҳибмулкони корхонаи санъатӣ бояд аз имкониятҳои мавҷуда ва дастгирии ҳукумати мамлакат ба таври васеъ истифода намуда сурати афзоиши ҳаҷми маҳсулоти санъатиро бозам вусъат мебахшад, зеро барои ин ҳама захираву имкониятҳои зарурӣ мавҷуд мебошанд. ҷиҳати тавлиди номгӯи нави маҳсулоти рақобатпазир молистеҳсолкунандагаро зарур аст ки ба масъалаҳои истифодаи технологияи муосир баланд бардоштани сифати маҳсулоти истеҳсолшаванда аҳамияти ҷиддӣ диҳанд, зеро ба ҳамин восита метавонанд маҳсулоте истеҳсол намоянд ки дар бозори дохил ва хориҷи мамлакат муштариён пайдо намоянд. бунёди корхонаи муосири санъатӣ баланд бардоштани иқтидори истеҳсолии маҳсулоти ивазкунандаи воридот, ҷалби сармоя ва таъсиси ҷойи нави корӣ дар самти амалишавии ҳадафи чорумии миллӣ санъаткунии босурати мамлакат заминаи мусоид мегузорад.